алейкум. Ман Манзура Раҳматуллоевна, духтури дандон, 23 сол дар соҳаи стоматология кор ва фаъолият карда истодаам. имрӯз дар клиникаи Евродент кор ва фаъолият мекунам. Аз хурдсолӣ бояд ба шуштан ва нигоҳ доштани дандон аҳамияти дурустем. Масалан, ҳар як шахс бояд дар ним сол як бор аз муоина, аз ташхиси духтур ҳатман бояд гузашт. ин хеле муҳим ҳаст барои ҳар як шахс аз синни хурдсолӣ сар карда то калонсолон ҳар ним сол бояд ки аз муоинаи духтур гузаранд. Масалан, шуштани дандон ин аллакай аз хурдсолӣ сар мешавад. Аз синни яксолагӣ ҳатман бояд ки падару модар ба фарзандашон тарзи дуруст шуштани дандонро нишон диҳанд, ҳама вақт дар шуштани дандони фарзандашон иштирок намоянд ва ба муоина аз синни яксолагӣ сар карда ҳар 6 моҳ бояд ки аз ташхис ва муоинаи духтури стоматолог ҳатман гузаранд. тарзи дуруст шуштани дандон ҳозир ман шумоба нишон медиҳам. аввал ҳар як дандон мо бояд вақти шуштани дандон ҳар як тарафи дандон ба шуштани дандон аҳамияти ҷиддӣ диҳем. Масалан, ҳар як дандон чуқурча дорад. ҳар як дандон чуқурчаро бояд бо ҳаракатҳои анамхел якчанд маротиба бояд шуштан дар кор. 5-6 маротиба ҳамихел ҳоиста ҳоиста. вақте ки шоткаро мо мерасонем бояд кӯшиш кард ки шоткаро сахт ба низби дандон зер накунем. ҳаракатҳои мо бояд сабук, озод. вақте ки шоткаро меқапем дасти мо бояд сабук шоткаро қапад ва ҳамин хел ҳаракатҳо қатъӣ ҳар як дандонро шуштан дар кор. баъд аз тарафи забон ҳаракатҳои шотка аз поён ба боло ва гирд карда ҳар як дандон байни дандон ба ҳоиста ҳоиста саросима нашуда шуштан дар кор. ҳамин хел ҳар як дандонро мешӯему ба дандонҳои пеш мебиёем. инҷа ба ҳаракатҳои дандон ҳаракати шоткаи мо бояд ки аз поён боло равад ва бо воситаи гирд ҳамин хел шуштан дар кор то дандони охирон. боз вақте ки ин тарафи дарунро тоза намудем, акнун аз тарафи берун сар мекунем. аз инҷо ҳамин хел ҳар як дандонро та вақте ки мисвокро меқапем бояд ки сахт нақапида ҳоиста ҳоиста ҳаракати мисвок дар дасти мо озод меистад ва шоткаро гирифта ҳоиста ҳоиста бо ҳаракатҳои гирд ҳар як дандонро шушта мебароем. аввал гирд баъд аз поён боло карда ҳамин хел мешӯем. ҳамин хел карда ҳар як дандон ҳаракати шотка озод бояд бошад. то инҷо ҳамин хел дигар аз ҷоғи боло сар мекунем. ҳаракати шоткаи мо озод. ҳамин хел боз аз вақте ки ҳамин микробҳои дар инҷо рӯшшударо мулоим мешавад, баъз инҳоро ҳамин хел карда бировардан дар кор.